ҳамаи тамошобинон. Мо имрӯз берун биромадем. Чанд рӯзе шуд ки берун набиромада будем. Бо имрӯз сайру гашт биромадем. Ҳама каса, 4 каса. Бисёре аллакай мепурсанд ки ин кӯдаки кие, ай шумо ёки ягон каси дига? Албатта ай мо мешад. Вай ки гӯем. Нилӯс, куҷо мерен? Салом алейкум. Рафтем. Бия даст шатем, Нилӯс. Бия ист машина омадастаку. Рафтем, мо як тараф рафта истемо. Оба зер накар. Анҷода об монҷад. охир велик хонада истода. Шумо ҳай карда наметонед. Якта велик гирифтаги бобош ҳай карда наметонад. Худаш. Самоката меброри камтар ҳай мекунад, мегӯд ман уже монда шудам, я устала гуфта. Ҳай намекунад. Бия дастша ман дате. Ман ҳамин радио ҳамҷода намешад гап зада я дигари кити. Анҷода тарбуз, харбуза, ҳама хел харбуза буш аҷоибот мезанад ки. инҷа бозори Помир омадему. Дастшате Нилуфар. Дузанда хонаҳо майда рафтестем. Киҷо давидестин шумо? Киҷо давидестин, а? Да. Бия ис рафтем. Mana gam olsun Ne? Kadar şahahen. Kimden önce yapacak? Nasıl? Sabuka yok vazbin. Da, şuradaki. Harbuzatan çansım. Harbuza açtım. Tarbuza çek. Gdzieś zadagi ku? Zadagi ya syoşdagi? Dahi aqalanca. Dah mi guftin? Daha. Mana xarbuza 10-12. Hamadacha xarbuzashimi? Даже кровотошин амҷуда. Че, Нилӯш? Че? Вай че? Че? Да, маленький. Харбуза мехоҳед? Не, намешад харбуза оли. ҳама тарбуз харид. Мана инҷо омада шиштем пеши фонтанда, бо инҷа бо радио. Гуфтем парк дахлан радио нестай оромак мешинем ки нашуд. Нилуфар кане? Нилуфар пеши фонтанда пешини худ исте. Мебруи? Бия инҷа бро ман суратш гирам. Бро инҷа ман сурат гирам ша. Бо нағалт, я дарунаш. Канина ми бачатуна чӣ монда инҷон? Да кидар кунам бачама. Ман ба лишни занг занетам. Ҳамаи тамошобинон мепурсанд. Лабай. Да, ҳозир мерем онҷа. Мана Нилуфар ва Сиёвуш. Номи бачаи мо бисёриҳо мепурсанд ки номаша чӣ мондаи, номаша чӣ мондаи. Номаш Сиёвуш. Як тамошобин гуфтанд ки вай, барои чӣ дар бораи бачатон ягон чӣ намегӯед? Ман гуфтам ки охи чӣ гум дар бораи бачам? Номаша намегӯену масалан дар куҷо таваллуд шуду дигару дигараша
ростига метарси гуфтанда ки барои ки боз гапошона бо одамои бад бо гапои вай бадашона сар мекунанд. Боварӣ дорам ки ҳар як модар, ҳар як зан ҳаракат мекунад ки кӯдакаша эҳтиёт кунад аз ҳамин чашми бад, аз гапи бад. барои ҳамин ман он қадар бисёри бад гап назадам ки ҳамхел гапҳо нашава. бисёриҳо номаша пурсидан, ростига ман аҳамиятам надодам ва фикрам накардам ки масалан ин қадар одам мепурсанд ки номаш чӣ гуфта. Номаша мо Сиёвуш мондем, ман намондам, шавҳарам ҳамин ном маҳфул карда, шавҳарам ҳамин номам монда. ана ҳамин хел тамошобинони гиромӣ ва бояд пурсиданд ки дар куҷо таваллуд кардем. Ман дар ҳамин шаҳри Чкалов, шаҳри Бустон гӯем. Рости гап дигар ҷоҳо нарафтам. Манаи Хуҷанд, Гафуров мехостам Гафуров рафтан, лекин аз сабабе ки моҳи шарифи Рамазон буд ва ҳам инҷа наздик очам шонда, хонаи хуштомадам да наздик ҳастанд, то ки равбиё бисёр нашавад моҳи шарифи Рамазон дақиқа гармида. Барои ҳамин гуфтам ки хубтараш ҳаминҷа равам. Рости гап пушаймон шудаму хайр ҳеҷ кор намекунад. Асос сиҳат саломат омадем мо хона. Мо ҳозир хонаи хуштомадам даем. Бисёриҳо мепурсанд куҷо даем? Хонаи хуштомадам даем. ҳоли хонаи худ мо нарафтем. намедонам оли рости гап кай мерем хона мо, барои он ки хуштомадам камтар саломатишон вазнин аст ва ҳеҷ ка нест охи пеши хуштомадам шонда як ман келин гӯем. Барои ҳамин пешшонда мо ҳастем. ба ту да кӣ бошад? ана ҳамин хел тамошобинони гиромӣ ва боз пурсидан дар бораи ки чӣ хел шумо я самолётда мондан рафтан. бисёр ҳаст гапҳо ҳаст, чӣ кору борҳо шуд, бисёр гапҳо шудак. Барои ҳамин ман намедонам, ягон видеоҳои ояндада хубтараш ки мефаҳмонам, барои он ки чӣ хеле ки гуфтам бисёр корҳо шудак аэропортда. бисёр зиқ кардан, мехоҳам пурра ҳамон чӣ корҳо шуда ҳамаша гуфтатиам, то ки ҳамин дили одам холӣ шавад. Ҳамаша гӯям бисёр корҳо шудааст, то ки ман ҳамин занҳое ки масалан ҳомиладор ҳастанд, Тоҷикистон омаданӣ ҳастанд, пурра фаҳмондатиам ки чӣ ҳолатҳо шуд ва чӣ кор бояд кардан дар кор. инҷа гуло ҳамаш хушк шуданд. ана ҳамин хел тамошобинони гиромӣ ва пухтупазу дигар чизо ҳамаш хонаи худ мо чӣ хеле ки гуфтам равем, ҳатман мешавад ҳамаи чизо. боз саволҳо дошта бошед нависед, ман ба ҳамаи саволҳо ҷавоб метиҳам. Неки бисёриҳо мегӯянд ки барои чӣ ба саволҳо ҷавоб наметиҳен, чӣ саволҳое ки бошад, фақат ки масалан рӯзона дар интернети мо он қадар бисёр нест, мо вайфай мондем. шабона аз соати 12 то соати 7 субҳа бепул ҳастай. Барои ҳамин ба ҳазур ман омада комментарияҳоя хонда, ҷавоб дода, лайк монда. намедонам чӣ кор кардан дар кори ин радиоҳоя иқа баланд. Пеши хона дам хел радио, инҷа дар радио, пеши бозор дар радио, парки пеши парчам рафтем, инҷа дам радио намешад ба ҳазур шуда гап зада. ҳа куҷо мерем? пеши батут. ва яке аз тамошобинон гуфтанд ки барои чӣ нишон наметиҳен? насиб иншоалло вақту соаташ ҳамаш биёд ҳатман мебинем. ҳозираш дахай шавҳарам намемонад. Барои ҳамин боварӣ дорам ки мефаҳмед шумо тамошобинони гиромӣ. пашаи калон ҳамҷа шитаи ман инҷа да амаки ман, яъне хусурам чӣ хел инҷа агарота хушрӯ кардагӣ ҳастанд. ҳама чӣ шинондиянд. бодринг шинондагӣ, инаш помидор, инҷаш да райҳону ва қаламфуру болгарӣ бошад. инаш қаламфураю баёш болгарӣ. киш гӯхи пашая чӣ хел хушрӯ кардагӣ, ҳамаш аккуратни бо бастагӣ баёша помидору бодрингоша. намехел хушрӯ кардиян. помидорошона бинед аллакай хела калон шудагӣ. ай вай тарафашам помидор, айн тарафашам помидор. Хорошо, ҳозир мегзарам. Мана помидорашо бинем. навай помидор, вай тарафашо аллакай сирх шудагӣ ҳаст. Бодрингошо набинанд чӣ хел буромадагӣ аллакай. Вайашо бинанд чӣ хел калон шудаям. болош нав гул кардагӣ, поёнаш аллакай бодрингош калон. чия? зелёный помидор. рафтем акка дадаш, гуфтасан рафтем.
хушрӯ кардагӣ. Вай ама ки ман беҳад одами меҳнатӣ ҳастанд. Ҳам хеле короя нағз мебинанд. Ҳама ҷои гулзору капутизору ҳама ҷоям хушрӯ мекунанд аккурат мекарда. Худоя бо дод занена. Гулошона бинанд инҷода чӣ қадаре. Рафтем. Мана вай зардолҳое бинанд чӣ хел бастагӣ вай ҳам хел як шохашда. Ин тарафаша бинанд аҷоиб буд. Вай тарафашда чӣ бошад? Инҷадам помидору бодаринг ва ҳама чи. Ин тарафаш барвақттар шинондагӣ бинед аллакай ҳама помидорош сурх шудагианд. Аллакай берун торик шуд. Чанд коробка зардолу очам шонда бурдан очам шонда аллакай варенӣ кардан, сок кардан, ҳамаша маҳкам кардан. Аллакай олуболу ҳаста. Инҷода олуболуҳои зард. Мо ҳар рӯз компот мекунем. Олуча мебаранд, олуболу мебаранд. Ман инҷода зардолҳои қоқ кардестанд. Ҳамҷо оварда мепартоншонанд. Набинанд чӣ қадар хушрӯ шудеста. Гулош набинанд. Набинанд чӣ қадар анор бастай. Набинанд чӣ қадар хушрӯ бастай. Мана ина шафтолу. Не уқа хушрӯ набастаг. Не ки имсол бисёриҳо мегӯянд ки очамшонам мегӯянд ки шафтолу хушрӯ набастаг. Ай очамшонам шамол бисёр шуда ҳамаша резонда. Ҷодам кам бастагӣ. Мана рафтем я магазини Самарқанд роемо. Баъд равем хона аллакай берун торик шудестай. Шом шудестаем. Нилуфара бинанд магазин пеш медрояд. Рафтем инҷода нархҳои киндра нишонтем. Не, салёне неста. Анҷа мағозаи Самарқанд. Дохилаш. Анҷа приправаҳош. Мана инҷа чие биё кар нишонтимша? Чие? Киндер нархаш чанд сом? 11 сомон за киндер. Рафтем. Ман ва 11 сомонда медонӣ чӣ қадар чӣ мегирам туда? Моҳие? Ман моҳӣ намехоҳам. Рибка да. Мана кукуруз мехӯрӣ? Чие? Гир хай чӣ мехоҳӣ? Ай ҳавай мехоҳӣ? Ё ки ай кукуруз? Кукуруз намехӯрӣ? Рафтем хай. Мана инаша гир. Мана инаш. Красненький мана колбаса дорад. Вай надорад. Рафтем. Ну хай бармонен. Мана гуфт ки инҷода намон. Ҷа пряникҳои ба мазза ҳамино. Гӯшти гов, равони маска, шири хуш. Хумурғ эхтибо охар охат хондани. Наштунда докторский майда шеглем ҳам досташ. Кирен ҳавая. Озген гарани нақш кадош. Чакчако. Инча ин печени сникерс. Пистав бодому аллакай тамом шуда ҳамино пур будан ҳамхел. Асал. Вафлёе ки Россияда мегирифтем. Махбул гуфта. Яшкина.
Milka 17 somon. A? 6 lira. 6 somon 3 lira. Mana in Milka bide 28 somon. Juda nazariy odamda narx nazariy odamda merasa. Mebini kalaka va mebi. Cheve. Chocopay. Nasıl? Anca funçoz yakta maydaçaş 15 somon. Anca çansı bana head and shoulders sivdüsüm. Dedaş olmadan. Буй порошок, а? Да. Персил веш, блин, навадхав самон. Neşe. Миша, да. Ну, вадахен грифт. Вернет часом. Чилисей самон мана им колонош. Şafemiş almış. Bak çevir yaptı şu an. Интерфашта либос мен фрукциан гайда. Где-то фаберлик, яке аз тамошо бинон почта найсондян дар бораи фаберлик ягон рӯз ман ҳатман вай мекунам гап мезанам гапҳои гуфтагишона дар бораи чӣ гуфтагӣ ҳастанд. Интерфаш аптека те либосои кӯдакона гуфта фақат.